салом, имрӯз мо маршалро ранг мекунем. қаламҳоро омода кунед, сар мекунед. бо ранги хокистари равшани сард маршалро ба шакл медаровем. барои ба шакл даровардани чашмони маршал аз ранги кабуди осмонӣ равшан истифода мебарем. бо ранги гулобӣ гӯшт, даҳон ва забонро ранг мекунем. зарди тилоранг, сурхи кӯкнор, акнун ба қисми либоси маршал рангкуниро шурӯъ мекунем. аломатҳои либосро бо ранги зард ранг мекунем. офарин, маршал тайёр шуд. агар писанд омад лайк кунед ва обуна шавед.